парвариши дарахти павлония дар тоҷикистон таҷрибаи нав дар фаъолияти растанипарварони баъзе шаҳру навоҳии кишвар мебошад. парвариши кӯчати дарахти павлония ва нигоҳубини онро мо дар ноҳияи шаҳри нав дарёфтем. ноҳияи тобеи марказ ки аз пойтахти кишвар шаҳри душанбе дар масофаи бештар аз 40 километр роҳ мавқеият дорад. баъзе кишоварзон ва сокинони ноҳияи шаҳри нав парвариши кӯчати дарахти павлонияро дар саҳни ҳавлии истиқоматӣ баромонданд. онҳо баъди огаҳӣ пайдо кардан аз имконоту манфиати дарахти павлония бо мақсади дар оянда ба таври васеъ ба роҳ мондани парвариши он ин навъи дарахтро аз ширкати экозамини ҷумҳурии ӯзбекистон дархост намуданд. ҳамакнун дар 4 гарбхона аз 200 адад кӯчат имрӯз ҳудуди 30 000 ниҳоли дарахти павлония нашъу намои хуб дорад. хоҷагидорон мегӯянд ниҳоли дарахти павлонияро ҳамин шабу рӯз шинонида мешавад ки ин ҳам яке аз махсусияти ин дарахти нодир аст. бисёр ҳамин дарахта фақат тирамоҳу зимистон шинонда мешаванд, лекин вақти афзоиши ин дарахт масалан ҳозир тайёр ки аст, масалан аз 10 сантиметр то 1 метр 2 метр шинад бояд дар сатҳ замин мо гузаронем, барои ки ҳар қадар реша боқувват мешавад ва афзоиши он ҳар қадар тезтар мешавад. масалан вақте ки мо зимистон шинондем 6.5 сол интизор мешавем ки тайёр шавад. вақте ки мо ҳозир шинондем мумкин 5 солда тайёр мешавад, ба хотире ки решаи хеле боқувват мешавад, яъне ки худро соли дуюм вақте ки мо буридем худро бо ғизо таъмин карда метавонем. павлония ягона дарахти зуд афзоишёбанда дар ҷаҳон ба шумор меравад. павлония калимаи лотинӣ буда номи инсонро ифода мекунад. он яке аз растаниҳои оилаи павлония аст. тибқи иттилои сомонаи рӯйхати растаниҳо дар ҷаҳон 7 навъи дарахти павлония мавҷуд аст ки дар шаклу ранг ва ҷуссаву нумӯ аз ҳам тафовут доранд. павлония асосан дар ҷаҳон 5 ё баъзе дар адабиётҳо 7 намуди он вомехӯрад ки ба номи павлония ном дорад. павлония асосан дарахти ин аз олимони олмон ихтироъ кардаастанд, онро хостанд ба номи духтари Павловия Пётр як ба номгузорӣ кунанд, аммо Анна Павловна ки номгузорӣ карда шуда буд дар растании дигар, онро ба номи падараш Павловна номгузорӣ карданд. павлония қаблан танҳо дар чин парвариш карда мешуд, вале ҳоло онро дар аксар кишварҳо пайдо кардан мумкин аст. дар маълумотнома омадааст ки ин дарахт дар шарқи дур, осиёи ҷанубу шарқӣ, чин, корея, тайван, ветнам ва ҳамзамон дар федератсияи русия, қавқоз, ғарб ва ҷануби украина, соҳили ҷанубии Қрим мерӯяд. ҳамакнун дар доираи рушду тақвияти муносибат ва ҳамкориҳо миёни тоҷикистон ва ӯзбекистон кишоварзон ва дигар шахсони воқеӣ бо оғози табодули таҷрибаи ҳамдигар додугирифт ва парвариши дарахтонро ҳам ба роҳ мондаанд. нашъунамои кӯчати дарахти павлонияи овардашуда аз ӯзбекистон дар ноҳияи шаҳри нав хуб аст, зеро иқлим ва боду ҳавои тоҷикистон ба парвариши ин дарахти нодир мувофиқ омад. кишоварзоне ки кӯчати дарахти павлонияро аз хориҷи кишвар оварданду имрӯз онро парвариш доранд, мегӯянд ин дарахт барои кишт кардан ва шинонидан замини мувофиқ ё алоҳида талаб намекунад. ҷои асосии кишти ин дарахт лаби ҷойҳо мешавад, ё ки агар масалан барои гирифтани плантатсия бошад гектари муайян, на қумузори 70% зиёд бошад ва шӯрзамини на аз 30% зиёд бошад. масалан дар заминои шӯрзамин намешавад, дар заминои лабои ҷой ҳар қадам мо имконият дошта бошад, дар ҷои на сернам бошад, нами баъд бисёр набошад ё ки нами он кам набошад. масалан дар як ҳафта муайян як ё ду бор муддати муайян об мемонад, дарахт афзоиш кардан мегирад. масалан агар ҳозир шинодан моҳи июл август шинодан, дар баҳор инро якбор аз 5 сантиметр аз сатҳи замин бурида мешавад. баъд соли оянд ҳар қадар масалан бо панҷаи камтар тезтар авж мекунад ва сифати чӯб баландтар мешавад. дар ҷойҳои газнок аст ё ки ифлоси чангу хок бисёртар аст, дар он ҷо бисёртар мешунанд ки анамон чангу хокро ба як дараҷаи паст мекунад, яъне ки анамон бояд ҳавоя тоза мекунад ба ҳисоби баргҳои калон буданаш. бо ҳам решаи он аз заминро аз намакҳо ва моддаҳое ки вазбин аст тоза мекунад, анамон заминро ҳам тоза мекунад. тирамоҳи соли 2019 дар ҳудуди боғи фарҳангӣ фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ 5 адад дарахти павлония шинонида шуд. ҳамакнун бо гузашти 2 сол ин дарахтон то 8 метр қад кашида бидуни кадом нуқс сабзиш доранд. назар ба дигар дарахтон хеле дарахти зебо аст, яъне ки дар давраи аввали баҳор
ба гулкунӣ шурӯъ мекунад ки гули он давоми 1 моҳ меравад, ин албатта як зебогӣ дар боғ мебошад. Дарахт рост аст, баргҳояш бениҳоят калон аст ва дар зебогӣ бошад, яъне ҳамту надорад. Назар ба дигар дарахтон, яъне нав дар шаҳр ворид гардид, бисёр ҳам дарахти нодирам гӯем хато намекунем, зебо дарахт аст. Зери нигоҳбин қарор дорад. Албатта дар давраи аввали баҳор ба онҳо ғизо дода мешавад, нуриҳои минералӣ, нитроамофос, селитра дода мешавад барои нашон ва инчунин дар баробари нуриҳои минералӣ инчунин нурии органикӣ бо пору таъмин карда мешавад. мутахассисон мегӯянд, интиқол, парвариш ва шинонидани дарахти павлония дар Тоҷикистон таҷрибаи нав аст ва бар иловаи боғи фарҳангии фароғатӣ ба номи Садриддин Айнӣ аз ин дарахт дар боғи миллӣ ва ноҳияи Данғара низ шинонида шудааст. Павлонияро дар Япония кири ё дарахти императорӣ, дар Чин дарахти аждаҳо ва дар Аврупо дарахти одам ном мебурданд. ба қавле одамон дар гузашта баргҳои калони ин дарахтро ҳамчун либос истифода мекарданд. паҳноии баргҳои дарахти павлония то 50-70 сантиметр мерасад. павлония яке аз дарахтони зеботарин ва зебогулкунанда мебошад ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон солҳои охир диққати махсус дода истодаанд. Павлония ин дарахти намидӯстдор ва гармидӯстдор аст. Дар гармӣ ва намнокӣ бениҳоят хуб инкишоф меёбад. павлония дарахти қадбаланди баргӣ буда баданаи рост ва тоҷи паҳн дорад. парвариши он дар минтақаҳои иқлими дорои ҳавои гарму намӣ бисёр мувофиқ аст. павлонияро мешавад дарахти арзишманди ҳар боғу кӯчабоғ гуфт. мутахассисон мегӯянд, павлония дар Тоҷикистон хеле хуб мерӯяд, зеро таҷрибаи сабзондани кӯчати ин дарахт исбот намуд ки зиёд намудани боғ аз парвариши навъҳои гуногуни он дар шароити иқлими Тоҷикистон хеле манфиатовар аст. мо дар баробари бунёди боғ заминҳои бекору корношоями кӯҳию наздиккӯҳӣ, ҳамчунин заминҳои санглоху вазнини водиҳоро ба кор андохта сарсабзу хуррам ва ҳар дашту даманро аз ҳолати кунуниаш зеботар мегардонем. дарахти павлония ба воситаи тухмӣ ва қаламча зиёд карда мешавад. тухми павлония дар фасли тирамоҳ пухта мерасад. тухмиҳоро ҷамъоварӣ карда моҳҳои охири тобистон ё ки тирамоҳ дар ҷойҳои махсус пошида, яъне агротехникаи онро дуруст амалӣ карда онро корида болашро бо маҳлули ғизоӣ, яъне ки бо пору, хум, апилка омехта карда торашро мепӯшонем ва болои онро бо шиша ё поликлёнка пӯшондан дар кор аст ки он ҳамун намии ки мо дар об дода будем, об яъне бо обпӯшак, ҳатман бо обпӯшак дадем, тухмои он майда аст, бояд ки тид нашавад. болои онро бо пленка ё шиша пӯшонда баъди 10-15 рӯз як бор болашро кушода дидан дар кор. баъди чанд қапас дар фасли баҳор маисаҳо неш зада мебуранд. вақте маисаҳо неш зада буромаданд, онро поликлёнка ё ки ҳамон шишае ки болош мо пӯшонда будем гирифтан лозим аст. вақте павлония ба 10-20 сантиметр хат кашидан, ҳатман онро ба тубакҳои ҷудогона ҷудо карда гирифтан дар кор ки решаи он бениҳоят нозук аст ва решаи онро агар ки мо зарар расондем хуб намуна қоқ мешавад. барои ҳамин дар вақти 10-20 сантиметр хат кашаш онро мо бо тубакҳои махсус ҷудо карда то як чанд муддат нигоҳ медорем, баъд дар ҷои дуюмиаш бурда мешинонем. тухми павлония мо метавонем ки дар ҷои дуюмиаш ҳам низ шинонем, ба хотире ки решааш бениҳоят гуфтем нозук аст, дар ҷои дуюмиаш мешинонем. вақте ки тухми дар ҷои дуюмиаш шинода баромад, онҳоро кадомеш ки агар хуб нашӯнамо дорад, онро мемонем, боқимондаашро канда мепартоем. нашъунамои асосии дарахт дар 3 соли аввали ҳаёти растанӣ ба амал меояд. он дар 1 сол то 5 метр қад мекашад. дарахти павлония бо туфайли афзоиши бо суръати худ метавонад ҷангалҳои зарардидаро худ барқарор кунад, зеро он чунин хусусиятро дорад. дар ҳароратҳои аз 30 дараҷа сардӣ то 40 дараҷа гармӣ тобовар аст ва дар ҳама гуна хок мерӯяд. қутри танаи дарахти павлония то 70 сантиметр, баландияш то 25 метр ва ба ҳисоби миёна то 100 сол умр мебинад. ҳангоми буридани дарахт онро дубора шинонидан лозим нест, чунки он аз реша ва ё парбехаш дубора месабзад. решааш то 100 сол дар зери хок боқӣ мемонад ки ин барои то 10 маротиба бурида боз парвариш кардан мусоидат менамояд. павлония дарахти декоративӣ ва ҳам барои орӯи асал муфид арзёбӣ мешавад. табиатшиносон парвариши ин навъи дарахтро барои асалпарварӣ низ хеле мувофиқ медонанд, зеро онро ҳамчун манбаи накҳат барои занбурон истифода бурдан мумкин аст.
илова бар ин баргҳои дарахти павлония то 20% сафеда доранд ки нисбат ба дигар хӯрокҳои чорвои дорои чунин таркиб якчанд маротиба зиёд мебошад. дар маълумотнома омадааст ки дар хориҷи кишвар аз баргҳои калони он барои чорво хӯрок омода мекунанд. дар чин бошад онро ҳамчун ашёи хом барои истеҳсоли маводҳои табобатӣ ва ороишӣ низ истифода мекунанд. чӯбу тахтаи дарахти павлония сабуку мустаҳкам буда аз ҳисоби сабукии вазнаш интиқол додани он ба ҳар ҷо осон аст. чӯби онро дар чину япония барои сохтани асбобҳои мусиқӣ, мебел, ҳунарҳои хурд, дару тиреза, тахтаҳои буранда, лижаронҳои кӯҳӣ ва сноуборд истифода менамоянд. чӯби дарахти павлония барои истеҳсоли пойгоҳҳои ракеткаи тенниси рӯи миз, қисмҳои алоҳидаи киштӣ ва ҳавопаймоҳо низ истифода карда мешавад. дар якум бор 6 сол тайёр мешавад. як бор ки буридем масалан баъд аз 6 сол, баъд аз дар 4 сол як бори дигар мо буридан мекунем. дар натиҷаи топхӯриш моил партои он осон буда ба меъёри муайян худ моил мешавад, шикаста намешавад. ё ки масалан ба дигар нисбати ба дигар чӯбҳои дарахтон масалан акация аст ё ки дигар сасна аст, дигар хеле хубтар аст. вақте ки дигар дару тиреза месонад ё ки мебел месонад, агар ки мағорак занад, хуби ҳамин павлони чӯби павлони аст ки обро аз худ намегзаронад. масалан баъд вақте ки дар кишоварзӣ мекоранд, баъд мегӯяд ки ҳашарот масалан дарахтоне ки тез авҷ мекунанд масалан то 25 метр мешавад, вақте ки ин калоншо масалан ба кишоварзӣ зарар намерасонад, савол пайдо мешавад. албатта ки не, масалан мо мушоҳида кардем дар ҳамон масалан дар сари замин ки ҳашаротҳои хурде ки вақте ки танин гуфтани кислота дорад, ҳамин кислотаро агар вақте ки камакак истифода мебарад дар танаи ҳамон дарахт, дар танаи баргҳо, дар паси барг ё рӯи барг бошад, дар ҳамонҷо вафот мекунанд. яъне ки шаҳодат аз он метавад ки ҳашаротҳо зиёд расонда наметавонанд. бартарияти дигари парвариши дарахти павлония чӯби аълосифати он мебошад. парвариши павлония усули мувофиқи дар муддати кӯтоҳ ба даст овардани чӯби аълосифат мебошад. павлония барои истеҳсоли чӯбу тахта ҳамчун ашёи хом барои корхонаҳои коркарди чӯб ва ё барои сохтмон метавонад манбаи асосӣ бошад. растанипарвар Сулаймон Обидҷонзода мегӯяд, парвариши дарахти павлония ҳамчун ашёи хом барои истеҳсоли чӯбу тахта дар Тоҷикистон метавонад ҷойгузини дарахти сафедор бошад. сафедор ки дар ҳудуди Тоҷикистон бениҳоят зиёд аст, баъне ки ба кишоварзӣ зарари зиёд мерасонанд. ба ҳамин хотир мо тасмим гирифтем ки масалан ба ҷои ҳамин сафедор ҳамин дарахт зиёд шавад. масалан ҳам чӯби пурарзиш дорад, ҳам ҳашаротҳо масалан кам мешаванд. ба зам ин мардуми мо аз чӯби баълосифат баҳра мегиранд. дарахти павлонияро дар шаҳри Душанбе мо метавонем барои ороиши боғу кӯчабоғ ва кабудизоркунӣ ба таври васеъ истифода намоем. дарахти павлония дар ҳама ҷоҳо бо шаклҳои гуногун истифода. дар кабудизоркунӣ метавонем бо шакли гурӯҳӣ, бо шакли тоқа ва дар боғҳои ҳамчун қатор истифода бурда метавонем. шаклдорорӣ кардан лозим аст ки он ҳамун шакле ки ба мо лозим аст, ёне ки ба кабудизоркунӣ хос аст, ҳамун шаклро мо дуроварда ҳамун дарахтро нигоҳ медорем. дар шаҳри Душанбе ҳам солҳои охир хушбахтона дар бисёр парку боғҳо дар назди ҳавлӣ кӯчабоғҳо дидан мумкин аст ки шаҳри Душанберо зебоӣ дода истодааст. дарахти бениҳоят зебогулкунанда аст ки барои сарсабзу хӯрамгардони шаҳри Душанбе бисёр ҳам муфид аст. дар тақвияти тавсияи олимон, мутахассисони боғҳои фарҳангӣ фароғатии шаҳри Душанбе низ мегӯянд, дарахти павлонияро дар боғҳо барои шаклдарории роҳравҳо истифода намудан ба мақсад мувофиқ аст. дарахти зебо аст, гул мекунад, баргҳои калон дорад ва инчунин танаи рост дорад ки як яъне ки шакли роша карданда дар муассисаҳо бисёр хуб аст. метавонем даврашро метавонем, қаторшро метавонем ва таври роша, яъне ки алоҳидагӣ даштани, яъне ки шаклу намуди хеле зебо дорад. айни замон парвариш ва коркарди дарахти павлония дар аксар кишварҳои Аврупо ба таври комплексӣ ба роҳ монда шудааст. ширкатҳои алоҳида худ парвариш карда чӯбу тахтаи онро дар истеҳсолот истифода менамоянд. павлония дар ҷаҳон шомили 10 гунаи зеботарин дарахтони дунё аст.